ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. имрӯз қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод панҷшанбе бозори Узун. дар ин видео ба навор гирифтаам буқои калон, буқои савдошидагӣ, яду ғуноҷин, буқачаҳои майда средни барои бастан хароб фарбе савдошидагиш нархҳои аниқ сиёмка кардагием. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед, лайка фаромӯш накунед, фикри худтонро дар комментарий гузоред, видеоро то охир тамошо кунед. рафтам. хуб, савдо шид манаи буқаи калон Карпат 12000 ровна савдо шид. усна бо модагои фарби ҳам савдо шидагия ва ям мегирем. манаи буқай Карпатаи ҳоли бо калон мешава, фарби мешава. инаи буқаам савдо шидагия 10200 сомонӣ. инаи буқарам наи ака гирифта будае. ин ака 10000 гирифтам, 11 да намешава. чӣ 10200 гуфтан ко? Не, 11000. ҳам ютуб бам дурӯғ мегӯӣ. 10200 гирифтагие на? Чира? Амира. Гуфтум шало бурик то мисалан. Иси шабугу. На бо 11000 кадестан, наи ака. چند کیلو؟ 369 کیلو جوی بیست داشته یا اوزی همین فایده را قصابو کدیسی هم فهمید جیم آیا گو 2000 مونم گوشتا 50 کنه نخی دهینی مزو 300 سم دا فایده چند؟ اکالو شیده سودا شده منای غنوجین گویاشای قصیر آیا 69000 خریده است با 7000 کدیست هم میگه دودگیش نیست. خب من دوتا بقای کلونی فاربه ҳар душа бозор 22000 кадеста ба гуфти соҳибаш. додагиш неста оли. наиш пародаш зур буда. вайшам бад нео. иш бо хушрутара. бозори панҷшанбе. онаи буқаи калони Карпат дастатишна фарбеҳай 20000 гуфтеста муомила дора бо 20000 боло гуфтеста нарх гуфтагишам бозорда 16000 кад гуфтеста соҳибаш не килоша намедонем. мана савдо шидеста манаи буқаи тарғел 155 кило 160 кишти тозаша 160 кило ҳисоб кадестам 9000 кадагиай оли додагиш нест. соҳибаш 10000 гуфтан ҷои пулгириша 10000 гуфтеста соҳибаш. наи додар савдо кадеста ишам савдо шидеста 8500 иша кадестан додагиш нест. ирам 9000 ҷои пулгириш гуфтеста соҳибаш 280 кило живой вес дошта. сетта буқаи средни инора гашта бурдестан. бозор суста имрӯз ҳам мол кама аз ҳисоби хунукӣ боша. наи дутшай наи сегиш
ҳар сеша 21,500 бозор кардагия додагиш неста. Гардонда мебарам гуфтеста. Она букаи средний 6000 муомила дора 53-54 бозор кардагия. Букача фародаш созай. Букаи дигари мо кам-кам кунҷорам хурдагия ба фирма. 6000 гуфтеста муомила дора бозор 5000 кардагия. Букачаи ёш. Карпатча. Мана букачаи ёш наҳози савдо шид гириф 4400 наҳози барака шид. Букачаи ёши хароб. Мана букачаи паро дара бинед 6500 гуфтеста мо муомила дора. Миллионш дароз букаи ояндадор 5800 бозор кадеста. Букачаи ала 6000 гуфтеста муомила дора бо бозор 54 кадеста. Додагиш неста оли. Не поён гирфтеста. Ба ҳузур шаҳрфа. Мана. Мана букачаи зоти 5000 гуфтеста. 44 кад бозора? 42. 4200 бозор кадеста. Букачаи гирксвет. Фародаш созай. Букачаи ёш 5000 нархиш муомила дора бозор 4000 кардагия додагиш нест. Мана букаи средний барои бастан мешавад. 7000 гуфтеста муомила дора бозор 62 кардагия додагиш нест. И савдо шид гуфте на? Савдо шид. Бука савдо шид. Килош аниқ нест. Живой вес 231 кило. 231 кило живой вес бромадагия 6050 сомон савдо шида. Ҳозир харидагия. Хароби бадам нест. Средний. Нархои аниқ. Мана гусала букао. Фародаш созай. 35 а? 37, 36. Бозор чанд кад ба? 33. 34 вайша кадагия иша 3000 бозор кадагия. Ҳар душам букача гусола ҳай. Мана букачаи ёш гусола 36 гуфтеста муомила дора 32 бозор кардагия 3250 сум гусала буқа. Не гуноҷин савдо шидеста o'zi нархша мефаҳмем. Савдо да мешад накуне. Манаи букачаи ёш гусола ҳай. 4000 гуфтеста 3800 бозор кардагиш. Букачаи созай. Савдо шид монаи букачаи Карпат 5250 сомон савдо шид. Букачаи Карпат ай. На гусала буқа 2800 нархиш муомила дора бо 200 бозор кардагия. Мана гуноҷини зотияй чанд 3550? 3550 бозор кадеста оли додагиш нест. Гуноҷин соза. Як сола шидагия? Сола. Мумкин гузашта боша. На, якта букача, якта гуноҷин
3,5 narxش muomila dora. Qancha qildi bozor aka? 2950 so'm. Uni hajmini qancha qildi? 2800. Bozor qancha qildi keyin? 2800 bozor kadaga shudaydi narxi xunojin.